ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем, нағзем. Иҷа мо субҳона шири биринҷ кардем дӯстон. Имрӯз бояд ки як-ду ҷо бирам, магазин бояд бирам. Ҳамихел саросима корома тез-тез кардестам. این خانه قشنگ است ولی خانه من نیست، این خاک وطن نیست. این خاک چی زیباست ولی خاک وطن نیست، این خاک وطن نیست. این خانه قشنگ است ولی خانه من نیست، این خاک وطن. дӯстони азиз, имрӯз субҳи содиқ барвақт хестам. хеле яду кор доштам, магазин рафтанам дар кор буд. Баъдан тез-тез корома кардам, ҷимак-ҷимаки хона. Абед шуд, соат 12 шуд. Фарзандора гирифтем, рафтем. Магазини Ашан рафтам. Рости гап Ашана навор накардам. анам хел харидҳои кардагима ҳозир якта ба якта барои шумо мегӯм. дӯстони азиз, ин скрабай. агар ки шумо ҳам диде бихаре, нағзай. инҷа ай пеш кардам, навор кардам, скриншот карда. баъд шумо ҳам бихоне, барои худтона бихаре. скидка будай Ашанда. дута гирифтам аи скраб для тела. ҳам саломатида фоида дора, ҳам мисол чирки бадани одама баданаш мебурора. хай як чирк не, мисол бадани одам сад чиз дора. ҳаво боду ҳаво безебай, мисол пӯсти одам, ранги одам нафас мекаша, ҳамаи мисол ҳамаи инфексия, ҳамаи чиза дар тана мисол дар худаш мекаша. скраб кардан нағзай. намхел дӯстони азиз, камакак харид кардам. чизои дар кори ман. тамошобинони азиз, канали навай, дастгирӣ кине, подписатсия кине, лайк бимоне. ана мехоҳад дӯстони азиз 2327 рубл харидам шудааст. ҳол бо як чизи дигаам гирифтагием, орам навор кардагием баҳри шумо дӯстони азиз. рости гап фақат ҳамин чой мехарам, тест рассибноиша мегирифтам. икарат чиша гирифтам, пакетикша арзон будай, рости гап 100 дона дора, 170 чанд рубл. анаи биринҷ дӯстони азиз, скидка будай 120 чанд сум, 130 рублай. уҷада скидка будай 94 рубли дута гирифтам. инаи лаваша барои шаурма кардан. чанд қашида шаурма накардем, фарзанду шаурма якта лаваш гирифтам. дӯстони азиз, имрӯз дар хона набудем, ягон чи напухтам, ягон чи навор накардам. ҳамин харидҳои кардагима баҳри шумо навор кардам дӯстони азиз. ана ҳам хеле булочка, намедонам булочка батонай чиай, ҳам хе бамаза, мулоим, бо ҳами гармак пухтагиай. кукурузни крахмал мисол ҳар хел магазинҳода ёфт карда намешавад.
салфеткае ки бинам мехарам. Влажный салфетка барои кӯдакҳо, барои мактабшо. ай биринҷ ош кунӣ, ошат хушрӯ меояд. инам хел дӯстони азиз, ин мачалка барои танашувӣ, желатин гирифтам барои ягончи пухтан. люстрамон намедонам вайрона, чӣ хеле ки тез лампочкаҳош месӯзад. дӯстони азиз, ман намедонам фарзандои шуморо, духтари шуморо. духтари ман 1 моҳ мешавад дар хона домашни заданӣ намекунад. барои чӣ? Барои ки ручкаш айб доштааст. анам хеле ручка медоштааст, агар баъд хушрӯ менавистааст. барои анам қара ам хеле ручка гирифтем ки кӯ бинависа. айби ручкаш будааст. анам хел дӯстони азиз, ин шонаро барои духтарам гирифтам. ана эра барои худам гирифтам. дӯстони азиз, рости гап ман грил гирифтанӣ будам. грил 4000-5000. ба ира дидам ки 3 в 1 будааст, боз скидка шудааст. 3000 чанд будааст, 3500 ё 3600 будааст. скидка шудаи 2500. мини пекарная. хай мо ҳар рӯз мисол намепазем ку барои мисол оилаи моро мешава майдачаам боша ки хай ҳаст. анам хеле дӯстони азиз, иш вафли мепаза, иш грил, иш сэндвич. 3 та насадка дорад. инам хеле вафли. агар хӯрда боше, дида боше, мисол магазинода мефурӯшанд, ам хел бамаззаи хушрӯ. хай худат бо тайёр кунӣ бо дигаре. ам хел дӯстони азиз, и бо мисол дигар насадкаҳош. иш сэндвич кардан, барои сэндвич кардан. 2499 рубл. скидка будай. 2499 рубл шудааст. ин дафтарчааш. анам хеле дӯстони азиз, ҳазор раҳмати худо ки то ахири навор бо мо будед. хайр, то наворҳои оянда дар амони Аллоҳ бошед.